Саид Юнуси Мулломаоб ҳангоми дар Тоҷикистон буданд ба тиҷорати маводи мухаддир машғул шуда, бо 1000 найранг хешу таборашро ҳам ба ин кор сафарбар намуд. Истарафшанӣ дуздзодаест ки додар ва занаш бо ҷурми даст доштан дар хариду фурӯши маводи мухаддир дар хориҷи мамлакат ба маҳкама кашида шуданд. Ба хотири пулу сарват бародараш Бурҳонов Юсуф Аббосовичро ба қочоқи маводи мухаддир ҷалб кард ва охирин беш аз 5 сол пушти панҷараи зиндон қарор дошт. бародари дигараш Бурҳонов Мансур Аббосовичро барои таҳсил ба Мозандарон фиристод ки соли 2002 бо ҷурми дастдорӣ дар ҷиноятҳои бо экстремизм алоқаманд ба муддати 12 сол аз озодӣ маҳрум гашт. баъдтар афв гашта бошад ҳам ба қочоқи маводи мухаддир даст зада бори дигар ба зиндон афтод.